Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, дар ҳамин аввали видео мехоҳам каме ҳамроҳи шумо суҳбат кардан. Суҳбати мо дар мавзӯи кор барои занҳо. Ман боварӣ дорам, ки бисёр аз занҳо хонашин ҳастанд ва боз бисёриаш мехоҳад, ки дар ҳамин хона нишаста кор кунанд. Дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам шуморо бо як бонуи тоҷик шинос кардан. Ин бону кор мекунанд хонада нишаста, аниқтараш гӯем дар компанияи Фаберлик кор мекунанд. Манижа бону дар муддати хела кӯтоҳ аллакай коргари калони Фаберлик шудагӣ ҳастанд, пешрафтагӣ ҳастанд. Барои ҳамин дӯстони азиз, агар ки шумо хоҳед кор кардан, рақамҳои манижа дар экран ҳастае, ҳатман нависен. Манижа бону бо пуррагӣ ҳамаша шуморо мефаҳмонад, ки чӣ хел кор ҳаст, чӣ кор ҳастае ва ҳатман дастгирӣ мекунанд. Ай аввал то охир беҳад нағз дастгирӣ мекунанд. Манижа бону зиёда аз 500 кас қариб ки кор мекунанд. Барои ҳамин ман боварӣ дорам, ки шуморо низ вақт меёбану ва шуморо бо пуррагӣ мефаҳмонанд, ёд медиҳанд, ки чӣ хел бояд кор кардан дар кор. Бисёр аз занҳо, дӯстони азиз, метарсанд кор карданда, сар карданда, аниқтараш гӯем, ҳамон кора сар карданда бисёриҳо метарсанд. Мегӯянд, ки ягон душворӣ дорад ё ки намешавад, қинд ҳастае, чӣ пастиҳо дорад, чӣ кор мо кунем, чӣ хел кунем, чӣ хел клиент ёбем ва дигару дигар. Ба ҳамин манижа нависем. Ман мехоҳам, ки шумо ҳамин диромада ай манижа пурсен, ки ҳамин чӣ хел кора сар кардагӣ ҳастае, ай чӣ сар кардагӣ ҳастае, чӣ хел якум клиентша пайдо кардагӣ ҳастае ва чӣ хел ба ҳамин қуллаҳои баланд расидагӣ ҳастае. Ман боварӣ дорам, ки то ба ин қуллаҳои баланд расидана бе пастиҳо, бе душвориҳо шудагӣ нестае. Барои ҳамин диромада пурсен ай манижа, ки ҳамин дар ҳамин кор чӣ пастиҳо ҳастае, чӣ душвориҳо ва он душвориҳое ки ҳастанд, ман боварӣ дорам, ки дар ин душвориҳо, дар ин пастиҳо манижа шуморо дастгирӣ мекунад, ёд медиҳад, мефаҳмонад, ки чӣ кор бояд кард, чӣ хел клиент ёфтан дар кор ва дигару дигараш. Барои ҳамин дӯстони азиз, ман рақамҳошонро дар экран нависондагӣ ҳастам. Ҳатман дуроен пурсен ай манижа, кор кардан хоҳен, кор кунед. Ман ҳама вақт мегӯям, ки ҳамин Фаберлик компания ҳаст, ки шумо метавонед дар ҳаминҷа бе пул, бе ҳеҷ чӣ ёд гиред, кор кунед, ойлик гиред. Рости гап, ман намедонистам, ки дар компанияи Фаберлик ойлик мегирем. Неки ман фаҳмидам, ки хел кор мекунӣ, пул мегирӣ, ойлик мегирӣ, картада мегузарад. Рости гап, ман ҳаминошо намедонистам, лекин дар ҳақиқат ҳамин хел будае. Барои ҳамин дӯстони азиз, ҳаракат кардан дар кора ва ягон кори ба фикрам душвор надорад. Амин мешинед, телефон катӣ кор мекунед. Агар ки шумо хоҳед ягон корро сар кардан, агар ки шумо хоҳед хитона санҷидан, ки аз уҳдаи кор меброед ё ки не, ҳамин компанияи Фаберлик ба фикри ман идеалин чиз аст. Чӣ хеле ки гуфтам, ҳама чизаш бепул ҳаст. Бепул шуморо ёд медиҳанд чӣ хел кор кардан дар кор, чӣ кор кардан дар кор. Ба фикри ман ҳозир ягон чиз бепул нестае. Ҳама фриланс равӣ, куҷое равӣ, наравӣ, ягон корро сар кунӣ, агар ҳама мегӯяд, ки пулаша те, мо шумода ёд медиҳем. Ман ҳамин ҳунар омӯхтан, умуман чӣ коре ки накунед, ҳама мегӯяд, ки пулаша те, баъд мо шуморо ёд медиҳем ҳамон корра. Ин компанияи Фаберлик бошад, манижабону бепул, бе ҳеҷ чиз шуморо ҳамаша мефаҳмонанд ва ман боварӣ дорам, ки дастгирӣ беҳад бисёр мекунанд. Азиз, ҳеҷ вақт натарсида, ҳама вақт чӣ коре ки ба шумо шавқовар ҳастае, сар кунед, попробовать кунед, бинед, кани ҳамон кор шуморо маъқул мешавад ё ки не. Ҳаракат кунед. Ҳеҷ вақт масалан нагӯед, ки ман хонада шудагӣ ягон кор наметавонам карда, ягон корра намекунам, намешавад, наметавонам гуфта нашинед. Иншоллоҳ мешавад, иншоллоҳ ҳаракат мекунам гӯед. Ман боварӣ дорам, ки ҳамаи кор мешавад. Салмон фарёд дорад. Дӯстони азиз, ман гап задам, аҳамият надодам, ки телефон стоп ҳастае. Дӯстони азиз, ҳозир ҳамин хел вақт шудагӣ ҳастае, ки бояд, ки ҳар як одам ягон коркати машғул бошад. Хоҳ зан бошад, хоҳ мард бошад. Умуман гирем ҳамин занҳо ҳозир кор ҳастае, корҳое ҳастае, ки ҳатто мардҳо хонада нишаста кор мекунанд. Тем более гӯем занҳое, ки хонада мешаванд. Салмон созкиша худаш айдаҳанаш мегирад, барам хел овозаш меброяд.
барои ҳамин дӯстони азиз бояд ки ягон кор кати машғул шавем, барои он ки масалан вақте ки кӯдакон майда ҳастай серкор ҳастем, корубори хона ҳастай, руфтан шуштан ҳастай ва вақте ки аллакай кӯдако калон мешавад гӯем аллакай корубори хона низ кам мешавад, рӯбиҷин кам мешавад, масалан бозичаву ину вай тит карда намегардану аллакай оромона мешинанд, ҳама ҷо порядок, ҳама ҷо тоза ва кори хона гӯем чӣ хеле ки гуфтам кам мешавад ва бояд ки ягон коркати мо машғул бошем ва вақте ки ягон коркати одам машғул ҳасте пеш аз ҳама зиқ намешавад бо коре ки ба вай чӣ хел маъқул ҳастай мехоҳад ҳамон коркати машғул шудан. барои ҳамин чӣ хеле ки гуфтам бояд ки ҳамон коркати мо машғул бошем, хоҳ вай оликаш камам бошад, асоси он ки мо дар хона мешинему корубори хонамона мекунем, кӯдаконмона нигоҳ мекунем ва 1 соат 2 соат вақти холигимона бекор намегзаронему чӣ хел гӯем кор карда масалан пул меёбем. анам хел дӯстони азиз бисёри бад гап назанам, имрӯз ман бекор ҳастам, барои ҳамин шиштам кати шумо гап задистам. саҳар кати каме хӯрок тайёр кардам, шавҳарама интизор. ва дӯстони азиз боз агар ки хоҳем ягон маҳсулотҳои Фаберлика харидорӣ кардан ҳатман ба манижа нависед. ман низ хеле чиз заказ кардам. ман ҷида як пакет шавҳарам овардан, ҳозир ҳамаша якта мебинем кани чӣ дорад инҷода. инҷода хай коғазчаш. хуб ман рости гапи бисёр чиз заказ накардам, як ғалат чиз рӯй кардияд. мана очищающая эмульсия. рости гап ман намедонам ин чӣ хел ҳастай, чӣ хел истифода бурдан дар кор. буш аҷоибот беҳад буш хушрӯ ки ман гирем хай истифода мебарем, мебинем, мехонем. ранги тоник барим дай ман инҷода ман хондам. ман гирем чӣ хеле ки тоника истифода мебарӣ, фақат тоники ранги оббаринай ин бошад ғафстар будай. ман истифода мебарам, боз ҳатман менависам. ва ман хеле маска заказ карда будам. ин маскаи ки масалан шуштан мумкин нест, масалан ранги крем баред мемолед, лекин эффекташ ай ба монанди маска ҳаста, ай крема нахстар ҳастай мегӯяд. бо хай якум бор ман харидорӣ кардистам. наш пластика буда истифода мебарем, мебинем кани чӣ хел ҳастай. вай буш беҳад хушрӯ, буш беҳад хушрӯ дӯстони азиз. буш ба монанди ин барем, яна мехел ман истифода мебарем, мебинем. ва барои салмон ман хеле гел заказ кардам, барои он ки барои сиёвушу нилуфар заказ кардагӣ будам ва барои салмон аёдум буромадай ва дидум ки дар ҳақиқат барои кӯдакои майда ман хеле гело ҳастай барои оббозӣ дорондан. барои ҳамин алоҳида барои салмон якта гирифтум ҳатман, барои он ки инҷода беҳад душвора ёфтанаш. мана бо барои сиёвушу нилуфар низ рӯй кардаем, ман хеле заказ кардагӣ набудам, не ки худшон манижабону бо мондия раҳмати калон. ва боз ҳатман крем ман хеле крем барои таги чашм молидан гирифтам. ман рости гап ман ягон бор хеле кремҳои истифода бурдагӣ нестам барои таги чашм, лекин ина дидам манда шавқовар шуд, хостам ки ҳамаша як хел мани нокати комплект ҳамаша харем, истифода барем, бинем кани чӣ хел ҳастай. ва ҳатман боз крем дӯстони азиз, инаш майдатар буда, ранги креми ҳамон зима ҳаст ку ҳама хеле ҳастай барои даст, рӯ, по, манӯи барои ҳама ҷо. ин ваяш маҳкам хай баъд мекушоем, бо мебинем кани чӣ хел ҳастай дӯстони азиз. ва бо мана яктаи дига собун низ рӯй кардияд, раҳмати калон манижабону бо хеле маълум не. ва ман инҷода на танҳо барои худам заказ кардам, саломат бошед, ва барои шавҳарам низ заказ кардам. тӯҳфаи соли навӣ гӯем, не шӯхӣ кардистам. рости гап ман ина дидам,
манда интересный шуд ки сиёҳ ҳастай ва рости гап ҳама вақт барои худум заказ мекунам ва гуфтам ки боз як таи дига барои шавҳарам низ заказ кунам гуфта танҳо ҳамина ман заказ карда дидам лекин манишабону бо манин инаш чи кремашам мондян крем барои рӯ ин ҳамаш мардона ҳастай ин хело калон будай ман фикр кардам майдаҳака беҳад калон будай бушам беҳад хушрӯ ҳаст ҳанамихел дӯстони азиз ҳамаи он чизҳое ки ман заказ кардам бо бисёртар карда роӣ кардаги ҳастанд раҳмати калон манижабону беҳад мана ин каталог дӯстони азиз рақамҳои манижа дар экран ҳастай ва ҳам дар комментария ҳастай ҳатман дроен ҳамсӯҳбат шавен чӣ саволҳо дошта бошед ҳатман пурсен дӯстони азиз ва бибинед дӯстони азиз Салмон худаш соска шайданаш мегирад ба дод мезанад ки соскаи мана гирифтан гуфтам ана мехел худ мо хона даштем ҳозир рафтам хӯрока бинем кани чӣ хел шудаги ҳастай мехел инҷода сиёвуша сураташа инҷа монданда дашт ман инҷа шӯрбои мо ҷӯшидестай шӯрбои мирғ ин ҳастай гӯштои вай гӯспан тамом шуданд гӯшти мирғ мондай барои ҳамин мирғ катӣ кардам насиб бо гӯшт харем бо ягон чизи дига мекунем авқоти сабукак хостам умуман ягон ишти несте намехоҳаму хай барои кӯдако барои шавҳарам кардем маҷбур ина бинен ҳамаи ҳамин руғани худашай ман вообще руған наандохтамша авқоти кушта монем на трезои мо ҳам хел ҳавл мешад берун хело вай будай ҳаво нағз будай ҳаво мулоим будай ман фикр кардам ки чиқа ҳаво хунук ях шамол ҳастай барои ҳамине ҳаво хушрӯ 9 дараҷа мана дӯстони азиз инҷода бо шавҳарам вай овардианд ширинӣ хеле трубочка гирифтиан дар наш варёнка ман вай хӯрдаги будам беҳад бамаза ва ман хеле вайо ино наметонам ино чанд сомда гирифтан як пакети калон ҳама ин кай тамом мешад бад ман хеле свеженький хушрӯ будай дӯстони азиз мана сиёвуш нилуфар омадак ман ин собуна ҳадаҳак кушодам бо ин собун пуштиштан хеле наистонаги будай фаберли буда инҷода монен либосотон бӯи хушрӯ мекунада мана монам инҷа бӯи хушрӯ мана чӣ трубочка хайрав гир унҷода пакет дестада сиёвуш фақат ам шоколадҳои болоша хӯрдесте тамом сиёвуш ассалом нагуфти ҳамада аввал ишкимаша сер кунад баъд гувораи барам вай хона мондам нав Салмона вай кадум кушодумша ки ино омаданд ана садик дек чӣ кор кардед имрӯз да газ хушрӯ дарунашам газ фақат шоколадаша не инҷошам газ ман инҷошам газ вкусния дастат кати назан газ калон газ